ҳоло мардум зиёд занг зада бисёртар моделҳои навро мепурсиданд. Мо бошем партияи калони моделҳои нави телефонҳоро аз компанияи Redmi ва Samsung қабул кардем. Аз Samsung A41, M11, M31, M41, инчунин A51 ва A30s низ ҳаст. Аз Redmi бошад Note 9, Note 9s, Note 9 Pro, Mi Note 10, 10 Lite ва боз Redmi Note 8, Redmi 8, Redmi Note 8 Pro ин моделҳо низ ҳаст. мо телефонҳоро дар Москва ва гирду атрофи он то хона доставка карда метавонем. Доставкаи мо дар дохили МКАД Б+ ба дигар шаҳру посёлкаи Федератсияи Россия низ тариқи почта равон мекунем. Касоне ки нархҳои телефонро диданиянд, силка дар описание ё ин ки дар комментарий мегузорам. Дар омада бинед. Агар телефон заказ карданӣ бошед, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, наворо бо диққат гӯш кунед. дар се мавзӯи муҳим гап мезанем: регистратсия, патент ва границаҳо кай кушода мешавад. хуб дӯстони азиз, ду рӯз пеш видео кардем дар мавзӯи регистратсия ва патент. хело зиёд тамошо кардан мардум. барои нафарҳои падилитсия кардагӣ миннатдории худро баён мекунем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва ин наворро ҳам падилитсия кунед, чунки дар бисёри саволҳои шумо ҷавоб мегардонам ва ин информатсияам хело зарур аст. ба саволҳо успед намекунам ҷавоб диҳам, яъне ки дар Инстаграм умуман даромада намешавад. дар комментариҳои YouTube аз 1000 комментария зиёд аст, ҷавоб дада наметавонам. барои чӣ? Барое ки 24 соат қариб телефон занг мезанад. кадоме ки метавонад занг мезанад, кадоме ки 2-3 бор пропуш намешавад, дар WhatsApp менависад. холо хостам ба ҳамин телефони худам видео кунам, нашуд. Ина телефони худам. Ин телефони як дӯстам аст. гирифтам ва камера кардистам. телефони худам қати намешад. 1 минут пас, 2 минут пас мара занг мезанам. Беззвук мондагӣ ҳастам, видео кардистам. дӯстои азиз, саволҳои ҳаматон қариб як хелай. сар мекунем ай регистратсия. бисёриҳо пурсидагӣ ҳастанд ки дар давоми ман ҳамин карантин, давоми карантин ки гуфтам, яъне ки аз 15 март то 15 июн кадоме ки регистратсияш тамом шудагӣ ҳаст, автоматӣ бояд продлит карда шавад ба муддати 93 рӯз аз рӯзи тамомшудагиаш. агар аз чандуми май тамом шудак, аз ҳамон рӯз 93 рӯз ҳисоб кунед. агар дар июн тамом шудак, аз ҳамон рӯз 93 рӯз ҳисоб кунед. ин гапи ман нест. ин ҷавоби МВД аст, МВД Россия. ҷавоби МВД ба мактуби Валентина Чупик. дар ҳамон ҷо ҳамин хел навиштагӣ аст. ҳамона ба WhatsApp ман дар партам ман хондам, гуфтагӣ аст ки аз рӯзи тамомшавии ҳамон регистратсия 93 рӯз дигар дароз карда мешавад. хуб, ба гуфтагианд ки мо бе ташвиш гаштан гирем, продлит накунем. дӯстои азиз, имрӯз 15 июн аст. то 15 июн ягон кас регистратсияи шуморо продлит намекунад, чунки чанд касо рафтан муроҷиат кардан ва ба мо гашта гуфтанд ки бародар рафтем накадан, мегӯянд ки бланка надорем, баъза данни кор намекунад то 15 июн. ҳамаи ҷо карантин аст, ҳама ҷо одиқ аст. пас аз 15 июн касе ки мехоҳад регистратсияи худро продлит кунад, марҳамат рафта дар дигар ҷоҳо регистратсияи мисол коғаз дорад ку бланка дастунда мегиред, мегардед, ҳамон хел карда гаштан гиред. нодониста бошед ки регистратсияи шумо вайрон шудагӣ нест. нафаре ки патент насупоридан дар давоми ҳамин ай 15 март то 15 июн патентҳои шумо сӯхтагӣ нест. агар кадоме ки случайна супорид дар моҳҳои баъдинаи баъди карантин, масалан баъди 15 июн, июл гузаштагӣ ҳаст, беташвиш бошед. хуб, барои чӣ мегӯм инҳоро? барое ки мо лични кабинети бачаҳоро дидем. мутаассифона лични кабинет фақат дар Москва ҳаст. яъне ки ФМС сахрова фақат ҳамон нафаре ки Москва патент мегиранд, ба онҳо метиҳанд сайт ҳаст ва логину паролашонро метиҳанд. ҳар кас метавонад барояд лични кабинет бибинад ки патентиш следующая оплата кай. мо баъзеҳоро мебинем следующая оплата моҳи августай. мепурсемш ки моҳи апрел спурта будем, мега ҳа, мегӯем диди ҳамин моҳи июлда гузаштай. ҳамин худаш фактай, далелай. ва мутаассифона дигар областон надоранд ва оно агар ФМС муроҷиат кунанд то 15 июн ФМСо кор намекунад ба аъзоҳошон. оно маълум мешаванд баъди як 3-4 рӯз пас, баъде ки пас аз карантин як камтар ба худ меоянд. ФМС инҷо фақат Москва кор карда истааст. хуб, исходя аз ҳамин чизҳо мо гап мезанем. баъзе мега дурӯғ мега, ба калом ақлит мегӯӣ ки ман дурӯғ мегӯм. охи ман факт нишон додаистам шуморо.
бояд мисоли дигар барои регистратсион мебиёрам. Яъне як 3 рӯз пеш як дӯсти мо частни неу работа буд, патенташ тамом шудагӣ буд. Гӯш кунед, патенташ муҳлаташ тамом шуд, регистратсияш тамом шуд ва рафт патентсупорӣ ва як қабул карданд. шумо дар саволи ман ҷавоб диҳед ки охир бе регистратсия одама патент супурданда қабул мекунанд? Не. аз ҳамин хулоса бармеояд ки патент регистратсия ҳамин одам значит продлит шудагиай. вақте ки рафт патент супорӣ ҷо мебинанд ки регистратсияш продлит шудагиай ва патент барои патент супурдан документҳои ин одама қабул карданд дар сахрава. якчанд чизо аст ки мисол оварда мешавад, вале мутаассифона баъзаҳо кор намекунад ки ягон полиси шинос ягон ФМС шиноса гап занем баъзара бибинад кани 93 рӯз ай бачаҳо дароз шуда ё не. ман худам дар хонаи як дӯстам кардагиам регистратсия, ай худам ҳар сеюм тамом мешуд, яъне сеюм тамом шуд ва худо хоҳад як 2 рӯз пас ман меравам ҳамроҳи дӯстам ва мебинем кани ман дар қайди хонаи ҳамон одам ҳастам, ҳоло ҳам 93 рӯз дигар давом дароз карда шудааст ё не. агар не, значит МВД моро фиреб кард, яъне ки МВД маълумоти бар дурӯғ пешниҳод кард, ман не. барое ки мардум дар ташвиш ҳастанд, ҳама пароканда хотиранд, ман мегӯм ором бошен. такя бар мактуби ҷавоби мактуби МВД ба Валентина Чупик пешниҳод кардагӣ буданд. хоб патентҳо ҳам ҳамин хел, кадоме ки дар давоми аз баъди 15 март, 16 март, 17 март, моҳи апрел, май, кадоме ки патент супордагӣ буд, пулҳои шумо дар моҳҳои баъдина мегузарад. беташвиш бошед. ҳарчанд ки шумо дар дигар областан бошед, мегузарад. қонуни Россия барои як ҷо аст. баъзеҳо ай Тульский област, ай дигар областҳо занг мезананд, мегӯянд ки мо дар ФМС гуфтанд ки қонун фақат барои Москва. мебахшед, Москва мергород дорад. агар ки ягон гап бошад барои Москва фақат мергород мебарорад қарора. Путин не. ё ки президенти Тульский област ягон каси дигар, о просто бесаводам, девона мешам ман. ҳара бигӯем ки ту бесаводӣ, иҷа Россия нест, Тульский област Россия нест, президенти Тульский област кия? Мегӯянд Путин. хай чӣ вақт қарори Путин дар иҷа двесида мекарда буда? калат кор мекунад, ҳамон тикан тарак жёстки нарай намефаҳманд як хел вақт. бесаводанд. хотя ай ягон фоида нест ваёда. шумо дар моҳ дохили март супориден, дар моҳ дохили апрел, май патент супориден, дар моҳҳои ояндаи шумо гузашт, вале онҳо ҳамин намешинанд, қарора гиранд, хонанд, маъне ҳавая фаҳманд ки аммо Путин чӣ гуфтест. хоб ай сабаби бесаводӣ уно мешавад, не ки шумо сухтагӣ нестем. ба ҳар ҳол дар моҳҳои оянда гузашт, беташвиш бошен. дар масъалаи границаҳо ягон гапу хабар нест. билет ягон намудша нахарен. ва ҳар рӯз қатъи консул ба нафаре ки дар консул кор мекунанд, қатъи онҳо дар алоқа ҳастем, аз ҳар хабар огаҳ ҳастем. ҳар чӣ ки шид ман зуд шуморо хабар мекунам. масалан билетфурӯш, як занаки билетфурӯша тоҷика қапидан дар Москва, ҳоло дар адел аст, шояд судиш кунанд чуба ки 70-80 ҳазор да билет фурӯхт барои муҳоҷирои тоҷик, фиреб кард мардума ва дурӯғ кард ки раисо кушода ҳастанд. онро қапидан, ҳоло кашокаш дорад. ва ҳамчунин бачаҳоро ба автобусҳо фиреб кардан бурдан, дар ними раҳ партофтанд. барои ҳам хотир билет на ба автобус, на ба маршрутка, на ба поезд, на ба ягон чизи дигар, на ба самолёт, ягон намуд нест. границаҳо маҳкамаи ҳолиам чӣ хеле ки маҳкам буд. барои ҳам хотир нахай дӯстои азиз, саргардон мешед, пултон расход мешавад, пула ҷамъ карда обратно гирифта наметонед. барои ҳам хотир сабр кунед. хоб мана Ӯзбекистон ҳуй кард границаҳоша барои мардуми худаш фақат, ки аз берун медуроянд. раисо ташкил мекунад ва нафарҳои бегона фақат медуроянд ба хотири табобат кардан, агар ки табобат биёянд. баъд амран бо определённые красные зона, жёлтая зона, хеле масалан бывший СССР давлатош ҳамаш красный зонанд. айнҷа ки омадӣ мебаранд спецутверждениё ҳастай, 14 рӯз оҷо маҳкам буд мекунанд. агар ки ай жёлтая зона омадӣ, масалан Сингапур, Малайзия ҷо омадӣ, мебаранд худ меояд дар хона 14 рӯз берун намеброӣ, самоизоляция мекунӣ. ин хел ҳастай. барои ҳамон хотир маънӣ надорад ҳуз Тоҷикистон рафтанам, чунки он тараф омадан мегӯянд ки баъди сентябр кушода мешавад. оё агар кушода шавад, Матвиенко дар баромадаш гуфт ки шояд границаҳо то охири сол ҳам хел маҳкам бестанд, яъне барои нафарҳое ки бегонаянд. наҳози мо айс рафтан Тоҷикистон агар қабул кунанд шояд равем, вале омода наметонем. иран фикрша кунем. дар Россия ҳама ҷо ҳуй шид, вақти кор сар шид. хай нафарҳое ки аҳволшон бадай, онҳоро хай равон мекунанд, кае ки кушода шава агар.
гуфтугӯ шунид рафтаистед, лекин ҳозир ягон гап хабар нест. Билет нахаред, илтимос фиреб нахӯред, саросимаи баъд нашавед. ба ҳамин худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Обуна шудагӣ набошед, ҳатман обуна шавед. Наворҳои беҳтарин дар пеши шуморо интизор аст. Бизнес тренингу бизнес планҳои калон дорем. боқӣ худованд ҳамотонро нигаҳбон бошад. хайр дӯстони азиз.